Зебову фарох аст. Яке бо офаридани асари зебо, дуюмӣ бо дӯхтани ягон навъи либос ва дигаре бо гулдӯзиҳои рангоранг худро муаррифӣ месозад. Қаҳрамони мо, Наргиза Воҳидова, санъати зебои тасвириро бо гулдӯзӣ тавъам намудааст. Бо ин ҳунарманди зебоофар дар озмуни вилоятии «Беҳтарин армуғон» ошно гаштам ва сеҳри гулдӯзиҳои ӯ моро ба зодгоҳаш, ноҳияи Деваштич, овард. Наргиза дар мактаби санъати ба номи Дамирбек Олимови ноҳияи Деваштич ба наврасон ҳунари рассомӣ меомӯзад. Соли 2018, ки ман соҳибхоназан хона мешитам, ҳангоме ки соҳибхоназан шитам, баъд албатта вақти бекорӣ мешавад. Вақти бекорӣ ки шуд, ҳамихел ҳунари кашидадӯзиро шишта. Бисёре кас мегӯям, ки ҳозир аз устод омӯхтан лозим, лекин ман аз ягон хел устод омӯхтагим не. Ҳозир чӣ бисёр сомонаи интернетӣ ҷудо ҳам тараққӣ кардагӣ, аз сомонаи интернетӣ дида, ҳамин ҳунаре, ки чӣ хел ҳамун бибиҳое, ки мо медӯзанд, рӯмолдӯзӣ бисёртар. Ҳозир ман панно медӯзам, асосан панно мегӯянд. Ман ҳозир ки ҳунаре, ки ман ҳозир кардагӣ, бо шакли ҳозира замонавӣ, гулҳои зебои мана Тоҷикистон ҷудо ҳам гулҳои рангоранг ба бой мебошад, аз ҳамоно дида, илҳом гирифта, ман мана кашидадӯзӣ сар кардагӣ. 2018 ки сар кардам, бисёри корро мо чанд омӯзгоро, мана мактаби санъат, бисёрашон дида, таклиф карданд, ки ҳаминҷо омада, ҳунаре, ки шумо мекунед, ба ҳамин шогирдон ёд диҳед. Вақте ки соли 2020 омадам инҷо, ман асосан соҳаи рассомӣ хондагӣ, яъне станковый живопись, чеҳранигорӣ, коллеҷи Содирхон Ҳофиз хондагӣ. Ҳамонҷо ба ин хел ман ба ҳеч ки ёд додагиш не, фақат соҳаи санъат ба хондагӣ будам. Инҷо ба баъд омадам, гуфтанд, ки хайр, шумо рассомӣ вай кунед, баъд ин ҳунаре, ки шумо мекунед, баъд дида мебароем. Вақте ки инҷо омадам, хайр, бисёри талабгор духтар ҷавоное, ки мо ба мебиёд, бисёрашон гуфтанд, ки муаллима, мо бам ёд диҳед ҳамин ҳунаратона. Бисёрашон омӯхтанд. Асосан дарси мо инҷо фақат рассомӣ. Вақте ки вақти рассомӣ мекунанд, писарчаҳоям ҳаст, ваҳоям бисёртар вай мекунанд, расм мекашанд. Хайр, ин ҳунарро фақат духтарчаҳо меомӯзанд, ёд мегиранд. Бисёре вақт хона ба медӯзам. Ман ҳамин ҳунаре, ки мекунам, бисёртар дар хона мекунам. Ҳозире ки ман ҳозир ҳамин ҳунаре, ки мекунам, талабот ҷудо ҳам бисёр. Соҳибхоназанҳо мегӯянд, ки муаллима, ҳамин ҳунаратонро ягон ҷо кушоед, ки мо бам ёд диҳед, вақти бекорӣ мо ҳам рафта ҳамин ҳунарро омӯзем. Бисёрашон мегӯянд, лекин аз сабабе ки мактаб дарсам ҳаст, ҳар рӯз мактаби санъат ба дарс мебиём, шогирдони зиёд дорам, аз сабаби ҳамин фақат хона ба медӯзам. Ман ҳозир либос ба сар кардагӣ, ҳамин ҳунари дастия, андозае, ки майдае, ки ҳозир мо мекунем, тез ба тамом мерасад, ба иҷро мерасад. Агар аз андозаи калон гирем, духтарчаҳое, ки ҳамин ҳунаре, ки мекунанд, нафастанг мешаванд, ки муаллима, ҳамин кунед, ки даррав тамом шавад. Барои ҳамин аз сомонаи интернетӣ ҳамон кор мекунанд. Сомонаи интернетӣ, ки бисёртар аз омӯхтани дигар вайҳо, ҳунарҳое, ки мисол дигар занҳо мекунанд, аҳмоно дида, фақат роҳи равиши ҳамонҳо чӣ хел медӯзанд. Мисол, асари як касо гирифта, инҷа ба дӯхта вай намекунаму, идеяи худам, яъне композитсие, ки худам мекунам, ҳамроҳ карда, баъд асари худамро мебарорам. Барои Наргиза ҳунари гулдӯзӣ аз ҷиҳати кашидану интихоби рангҳо осонтар аст, зеро ӯ, ки рассоми касбӣ мебошад, дар шинохти рангҳо ва интихоби ресмонҳо аз эҷодиёти бои худ истифода бурда, чунин зебоиҳоро меофарад. Рассомӣ бо кашидадӯзӣ ҷудо ҳам пайвандӣ зиёд дорад, пайвандӣ зич дорад. Агар он ҳунарманде, ки кашида наметавонаду, масалан, ҳозир ман гуле, ки медӯзам, то кашида натавонӣ, агар ба якдигар пайваст карда намешавад. Агар кашида тонӣ, мекашид, идея мекунед. Шумо ки вақте ки идея кардид, меомӯзид. Агар ки он касе, ки масалан ҳунари ҳамин кашидадӯза мекунад ку, кашида натавонад, агар вай муаллифи ҳамон асар шуда наметавонад. Бояд ки кашида тонистан дар кор. Кашида вақте ки метавонад, бисёртар. Фикри ақидаҳои худро ҳамроҳ мекунад, композитсия эҷод мекунад. Вақте ки ягон хел ҳунарро ҳозир ман дӯхта рафта истода, бо ягон хел идея мебиёд ман фикрам, ки ягон хел бо илова карам мехоҳам. Шинохти ранг ба асосан бисёртар расом будагим ҷудо ҳам ба ман бефоидаи зиёд дорад. Чунки ҳозир мана кор мекунам, чандта мана озмонҳо ба рафта дидам, гузариш мешавад, ки ҳамин чиз нест аст, як ранг медӯзанд. Мана ҳозир ҳунарҳое ки мардуми ба кашида дӯзӣ мекунанд, чакан либос мекунанд, фақат як ранг кати. Аз сабабе ки расом будагим бошад, ми вақте ки гузариш мекунам, рангҳои равшан, торик, осмон, ҳама худе ки мекунам, ку худи дида ки одам мегӯяд, ки гули зинда бошад. Соя мегирем, торикӣ равшанӣ дида мешавад. Мешукронем, ҷудо ҳам бисёр фоидаи калон дорад. Лекин кашидадӯзие ки мекунад, ман ҳозир духтарчае ки мо мекунад, метавонанд ҳозир мана медӯзанд, лекин кашида ҳам метавонанд онҳо аллакай. Духтаракое ки синфҳои мактаб ба 7-8 моҳ ба мана мебиёд, меомӯзанд, ёд мегиранд. Ҷудо ҳам бисёр духтаракои болаёқат. Тавре худи Наргиза мегӯяд, аксарият гулдӯзиҳояш бо техникаи муосири 3D, яъне барҷаста офарида мешаванд, ки ин гулҳоро гӯётар нишон медиҳад. Барои ин оддитарин методҳоро бо ашёҳои дастрас истифода мебарад. Танашро бо чоки рости оддӣ бо ранги сабз, мана рангҳои сабзе ки ман инҷа ба гуро мондиам, ҳамон кити дӯхта. Мана ин ранги пушти кити ҳозир гулашро медӯзем. Барои он ки осон шавад, тез ба анҷом расад, бисёртар чизҳои оддӣ истифода мебарем. Қалам, сӯзан, ресмон. Баъз аз мобайнаш ресмон гузаронда, мана ин дуюм ресмон мегирем. Вақте ки гирифта шудем, мана ҳамроҳ мекунем. Мана оддӣ, мана аҷоиб гул ҳосил мешавад. Вақте ки ин гуламонро гирифтем, камтар дар мобайнаш илова мекунем. Дар мобайни гуле ки шираи гул мегӯянд, шукуфонда меистад ку дар мобайни гул. Ҳозир ҳамин не, мана бо тарзи оддӣ нишон медиҳам. Баъзе ҷойҳошо мешавад ки мешуморам. 1, 2, 3, 4, 5. 5та шуморида. Мана. Аҷоиб хушрӯ мешавад. Буромада. Ҳалқа шакл. Мана ҳалқа шакл мешавад. Ҳамин тавр сета мекунем ҳамонам. Барои он ки мешуморем ки ҳамон ҳалқачае ки ҳозир мо кардастем барои як хел андоза ба баромаданаш ба. Аҷоибтар гул ҳосил мешавад. Наргиза гулдӯзиҳоро бештар дар матои сиёҳ анҷом медиҳад. Гулдӯзии дигар ҳунармандонро дар матои сафед мушоҳида карда будам. Дар муқоиса ба он гулдӯзиҳои рӯи матои сиёҳ зеботару рангашон намоёнтар мешуданд ва ин хулосаи моро худи Наргиза низ тасдиқ намуд. Чанд озмунҳо шуд, рафтам, дидам, ҳамон бибие ки вақтое ки ҳамон бибиёни очаҳои мо медӯзанд ку, ҳунаре ки дидам, ҳамон кашидадӯзи чакане ки медӯзанд, калон калон, ҳамаш матои сиёҳ ба дӯхтагӣ. Ман омадаму ман гуфтам, хай, як бор ман ҳам сиёҳба вай карда бинам, машқ карда дӯхта бинам. Сиёҳба бисёртар зеботар мебарояд. Фақат рангҳои равшан равшан, рангҳои хушрӯ хушрӯ мегиред, ки ва ҳамон чиз хушрӯ бурод. Ҳунаре ки мисол мекунӣ, аҳмоҳо дида, ман сиёҳба медӯхтагӣ шудам. Вақте ки сафед ба дӯхтам, албатта, фони вай ҳам дӯхтан дар кор, ягон хе офтоб мекунем, ягон хе осмон мекунем, ҷудо ҳам вақт бисёр мебарояд. Вақте ки ҳамихе мекунам, ҷудо ҳам вақт барои ҳамин фақат сиёҳба ҳам хушрӯ мебарояд, ҷудо ҳам хушрӯ. Мана рангҳое ки ҳозир истифода мебарам, рангҳои ҷудо ҳам равшан. Ҳозир мана Тоҷикистони мо вақте ки истиқлол барасида, ки бовар кунед, куҷо наравед, чизе ки лозим шояд, ёфта мешавад. Ман ин ресмонае ки ҳозир ман мегирам, ҷудо ҳам арзон. Истифода баред, эҷод кунед. Бояд ҳунарманд эҷод кунад аз чизи оддӣ. Мана ин матое ки ҳамаи оддӣ, якак ресмонае ки оддӣ, аз чизи мато чизи хушрӯ офаридан мумкин, асари паное ки хушрӯ офаридан мумкин. Фақат камтар сабр талаб мекунад, нишаста бояд меҳнат карда дӯзи, аҷоиб хушрӯ мебарояд. Ҳамин гуле ки дӯхтасиам, бо ҳамин гул ягон хел шапаракам дӯхта мумкин. Матое ки ман истифода мебарам, матое ки сиёҳ бошад, агар ранги сафед ки ҷудо ҳам хушрӯ мебарояд. Наргиза бо дили пур мегӯяд, ки имрӯз ҳунараш барояш мояи ифтихору воситаи пешбурдани рӯзгораш гаштааст, зеро талабот ба ин навъи санъати гулдӯзӣ бисёру фармоишот низ зиёд аст. Ӯ кӯшиш мекунад, ки фармоиши мизоҷонашро дар вақти муайян ва бо сифати аъло иҷро намояд. Баъзан дар гулдӯзиҳо ороиши иловагиро бо мӯҳраҳо низ фармоиш медиҳанд, ки ин намуди амал ҳам диққатҷалбкунанда омода мешавад. Дар ноҳияе ки мо бисёр ҳашт нӯҳ кӯдакистон ҳаст, ҳамашон омода барои ба аёниятҳои худашон ки истифода мебаранд, бисёртар гул, мева бисёртар мегӯянд, ки ба мо мевачаҳое дӯхта дид, ки барои он ки дар он дар кӯдакистон бисёртар истифода мебаранд. Онҳо харидорӣ ҷудо ҳам бисёр мекунанд, нисбате ки ман ҳозир бо ғайр аз ин бо мактабҳоям талабгор бисёр, мактабҳое ки дарсҳои кушод мешаванд, асосан онҳоям бисёртар мебаранд. Онҳо ҳаракат мекунанд, ки муаллима, ҳамин медӯзид, аҷоиб хушрӯ мешуд, ки бояд бисер илова кунед, мӯлчоқҳое ки мо мана истифода мебарем, илова кунед, ки мехе ранги равшанҳо ки хушрӯ, аҷоиб зебо барояд. Ҳунарманд мана куҷое ки набошад, аз пушти ҳунараш нони худро ёфта метавонад. Бисёре мегӯяд, ки муаллима, ҳамина медӯзид, кай ба буд мешавад, кай ба ина ба анҷом мерасонед. Лекин харидор мешавад, албатта. Ҳам зиндагӣ дида мешавад. Барои ин камтар меҳнат кардан дар кор, ки ҳунарманд бояд ҳунари худро нишон дода тавонад. Ҳамин хел кор кардан лозим, ки ҳунари худро бояд нишон дода тавонӣ. Ором нашинад, эҷодкор бошад. Бисёртар, лекин сабру тоқат ҷудо ҳам ҷои аввал меистад. Мана ҳозир гуле ки дӯхтем, ба анҷом расонидем. Навбат ба баргаш омад. Барге ки ҳозир мана ранги сабз ката медӯзем, ҷои хушрӯ мебарояд. Техникаи 3D, яъне ҳозира замон, барои он ки ранги сабз, ранги аҷоиб зебо баргро дӯхтам бо тарзи техникаи барҷаста. Мана гирифтем, мана сӯзанро қашола мекунем. Мана аҷоиб, мана мана барге ки мо дӯхтем, мана бо таври техникаи барҷаста. Мана боз аз инҷа мегирем. Ман вақте ки кор мекунам, гулҳо, меваҳоро ки бисёртар медӯзам, ҳаракат мекунам, ки барои барҷаста шуданаш бисёртар ашёҳоро истифода мебарам. Асосан қалам, бо ҳар гуна методҳое ки ман метавонам истифода бурда гулҳоро медӯзам, ки барҷаста шуда зебо барояд. Вақте ки эҷодкор эҷод мекунад, бояд ҳаракат мекунад, ки асари нав офарад. Вақте ки ягон асаре ки мекунам, як бор дӯхтами, ҳаракат мекунам, ки дуюм бор ҳамон асар такрор нашавад. Бояд дигаргун карда эҷодиёти нав кунам. Дар як муддати кӯтоҳ мана гуле ки ман ҳунари кашта дӯхтам, мана ба анҷом расид. Метавонем ба ин илова кардан мумкин шапаракҳо, бисёр шапаракҳое ки зебо мебошанд илова кардан мумкин, бо ресмонҳое ки кушод, алафҳо илова кардан мумкин, бисёртар гамбӯсакҳо илова кардан мумкин. Агар ки кӯдакистон ба лозим бошад, агар бисёртар гамбӯсакҳо, кирмакчаҳо илова кардан мумкин. Дар муддати кӯтоҳ, дар муддате ки як соат ман ҳамин кор мана буд шуд. Дар синфхонае ки Наргиза ба наврасон ҳунар меомӯзад, корҳои худаш ва шогирдонашро дидем, ки ниҳоят бо сифати баланди санъати бадеӣ иҷро шудаанд. Чанде аз онҳоро бароямон муаррифӣ намуд. Ман як намуди асари ман тоғуси хиромон. Ин дар давоми 2 моҳ кашдадӯзӣ ки ҳунаре ки ман медӯзам, дар давоми 2 моҳ дӯхта шудагӣ, бисёртар мана бо вайҳои барҷаста, ресмонҳои кушод, рангҳои равшан, зард, сурх, кабуд. Вақте ки ранги кабуд кити гирифтам, боз давомаш ҳамон тоғуси хиромоне ки вақте ки шуд, давомаш бо патоише ки ман ба он илова кардам, бо ранги кабуд гирифтам, ки зебо. Ман ҳозир алоҳида ки дӯхта шудагӣ, Вақте ки ба товус мана монанди чашмак дӯхта мешавад, инҳоро алоҳида дӯхта, ба қасқон дӯхта сахт карда, баъд бурида бо илова карда дӯхтагӣ. Мана ҳамааш ҳунари дастӣ. Фақат кашидадӯзие ки кардагӣ сад бо техники замонавӣ. Бисёртар бо замонавӣ дӯхтагӣ. Мана гулҳое ки барҷаста баромада истода, манам гулҳо ҳам ту мана худаш истодиян. Бо ранги озод. Аввал вақте ки ман ин товусро оғози сар кардам, аввал сиёҳнавис кардам. Сиёҳнавис карда, яъне эскиз карда, кашида, баъд ба матое ки ман медӯзам, матои сиёҳ, ба мато кашида, баъд дӯхтагӣ. Ман инаш кори дипломии шогирдам Носирова Парвина дар озмуни дастони моҳир дар вилояти Суғд ки шуд, ҷои сеюмро гирифта омад. Мана камтар ҳоли нотамом, фақат рамкае ки мекунад, баъд буд мешавад, чорчӯбае ки мекунад, ҷудо ҳам нағз ёд гирифтагӣ. Лекин ина бисёртар дӯхтагӣ, дар давоми 4 моҳ дӯхтагӣ. Вақте ки баъд аз дарси мактаби таҳсилоти миёнаи умумӣ ғайр аз мактаби мо меояд, баъд аз ҳамон дарсҳо вақтҳои холигиша мана дӯхта буд кардагӣ. Санъати рассомӣ ҷудо ҳам санъати аҷоиб зебо. Гунҷишкаке ки мана ман асаре ки баҳор ба анҷом расондам аз бисер. Бисёртар асаре ки ман эҷод мекунам бо ҳамроҳи шогирдон, шишта ҳамроҳ, вақте ки ба санъати рассомӣ ман худам ки омӯзгори рассом ҳастам кор мекунем. Ҷудо ҳам композитсия ки эҷод мекунам, бисёртар аппликатсия мекунам мо ба дарси аппликатсия, яъне часпонидан аз ресмон, аз бисераҳо, аз гулу баргҳо, аз коғази ранга. Вақте ки фони инҳоро гирифтем, бо гуаш гирифтем. Гуаш истифода бурда, баъд лак зада, вақте ки фонашро тайёр кардем, баъд гунҷишкакро кашида, аз бисер бо чинда баромадем. Дар давоми 3 моҳ чинда баромадаги инро. Вақте ки ба анҷом расид, мана чорчӯба ва ин гулҳое ки кардаги, гулҳоро алоҳида, яъне бо шакле ки аввал ба даст иҷро карда, гула буд карда, баъд инҷа ба часпонда буд кардагӣ. Вақте ба ин корҳо нигоҳ мекунӣ, ба эҷодкориву тахайюли бӯи чунин ҳунармандон беихтиёр таҳсин мехонӣ, зеро ҳар яке аз дигаре зеботару рангинтар ва аз ҷиҳати техникаи иҷрои амал фарқ мекунанд. Наргиза нақшаву ниятҳои зиёд дорад. Ӯ лоиҳаеро барои гирифтани гранти президентӣ таҳия намудааст ва дар сурати бурд кардан маблағи грантро барои ройгон омӯзонидани занону бонувон сарф карданӣ аст, зеро мехоҳад сафи ҳунармандон зиёд ва шумораи занони бешуғл кам гардад. Барои амалишавии орзуҳояш ба Наргиза барор мехоҳем.